سرخط خبرها. زاوقبک سیدامینی با مادر و همسرش ملاقات کرده است. صورت حساب بانکی بخش قرغیزی آزادی را بستند. در سراسر اوکراین بانک خطر دوباره صدا داد. салом ва рӯзатон бахайр бинандаҳои азиз, умедворам хубу хушед ва ин лаҳзаҳо навиди бомдодиро тамошо доред ки бо охирин хабарҳо тақдиматон мешавад. имрӯз 1 ноябр аст. пайвандони рӯзноманигори боздоштшуда Завқибек Саидаминӣ баъди 4 моҳи боздошташ бо ӯ ҳудуди ним соат мулоқот карданд. наздиконаш гуфтанд рӯзи 29 октябри соли равон ба модар ва ҳамсари рӯзноманигор иҷоза доданд дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳри Душанбе бо ӯ мулоқот кунанд. кӯдакон ва бародаронашро барои вохӯрӣ иҷозат надоданд. қаблан пайвандонаш гуфта буданд вакили дифои рӯзноманигор аз мақомот барои дидорбинӣ иҷоза гирифтааст. ин хабарнигори тоҷик моҳи июли имсол дастгир шуда ба ҳамкорӣ бо созмонҳои дар кишвар мамнӯи ҳизби наҳзати исломӣ ва гурӯҳи 24 гумонбар аст. худаш қаблан гуфтааст ба ҳеҷ созмону гурӯҳе вобаста нест. ҳарду созмон ҳар гуна ҳамкориро бо Завқибек Саидаминӣ рад карданд. пайвандонаш гуфтанд саломатияш хуб буд, ягон нишонаи озори зарбу лат ва шиканҷа наменамуд. аз чизе шикоят надошт ва бештар кӯдаконашро пурсидааст. Завқибек Саидаминӣ рӯзи 8 июни имсол дар шаҳри Душанбе дастгир шуд ва баъдан ба боздоштгоҳи муваққатии шаҳри Душанбе бурда шуд. мақомот парвандаи Саидаминӣ 38-соларо бар асоси қисми 2 моддаи 307 ҷамъбаст карда мурофиаи рӯзноманигори боздоштшуда паси дарҳои баста ва беҳузури пайвандонаш идома дорад. дар тамоми қаламрави Украина ба ҷуз аз минтақаҳои ишғолшудаи ин кишвар аз сӯи Русия бонки хатари ҳавоӣ зада шуд. мақомоти маҳаллӣ мегӯянд дар Киев, Харков, Запорожье ва шаҳрҳои дигари ин кишвар таркишҳо рух додааст. хабарнигори BBC иттилоъ медиҳад ки дар Киев таркишҳои зиёд рух додааст. ба гуфтаи ӯ баъди таркиш нерӯи барқ ва иртибот қатъ шудааст. шаҳрдори Киев Виталий Кличко гуфт дар натиҷаи ҳамлаҳо ба зербиноҳои муҳими як қисми пойтахт аз нерӯи барқ маҳрум шуданд. дар баъзе аз минтақаҳо интиқоли об низ қатъ шудааст. шаҳрдори Харков дар Телеграм навишт ки дар ин шаҳр 2 таркиш ба амал омад. ба гуфтаи ӯ як иншооти муҳими зербиноӣ мавриди ҳамла қарор гирифтааст. масъулони шаҳрҳои дигари Украина низ аз рух додани таркишҳо дар минтақаҳои худ хабар медиҳанд. вазорати дифои Русия ҳамлаи мушакӣ ба минтақаҳои Украинаро то ҳол шарҳ надодааст. мақомоти Қирғизистон сурати ҳисоби бонкии бахши Қирғизии Радиои Озодиро бастанд. намояндагони Демирбонк рӯзи 31 октябр тасдиқ карданд ки дар ин бора аз Кумитаи давлати амнияти миллии он кишвар огаҳинома гирифтанд. ҳафтаи гузашта сомонаи бахши Қирғизии Радиои Озодӣ дар Қирғизистон барои 2 моҳ баста шуд. вазорати фарҳангу иттилооти Қирғизистон рӯзи 26 октябр сабабро як барномаи видеоӣ дар робита ба вазъ дар сарҳад бо Тоҷикистон номид. ба бовари мақомот дар ин барнома бештар мавқеи Тоҷикистон бозтоб ёфтааст. барнома 16 сентябри имсол ва дар авҷи даргирии 2 ҳамсоя дар телевизиони Настоящее время тарҳи радиои Аврупои озод Радиои Озодӣ пахш шуд. ҳукумати Қирғизистон рӯзи 24 октябр аз Радиои Озодӣ талаб кард ки гузоришро комилан аз сомона бардорад, аммо қабул нашуд. раҳбарияти Радиои Озодӣ гуфт гузориш ба меъёрҳо посухгӯст. аз аввали моҳи ноябр маъракаи имкунии кӯдакони то 1 сола бар зидди бемории пневмококки ё роҳҳои нафас оғоз меёбад. вазорати тандурустии Тоҷикистон хабар дод ки истифодаи ваксина барои коҳиш додани оризаю бемориҳо аз қабили менингит, сепсис ва пневмония дар миёни атвол мусоидат мекунад. Наврӯз Ҷаъфаров сардори раисати амнияти беҳдоштии вазорати тандурустӣ рӯзи 31 октябр дар як нишасте дар Душанбе гуфт ваксинаи зидди сирояти пневмококки ба тақвими миллӣ имкунӣ ворид карда шуд. ҳамакнун бар асоси ин тақвим ҳар як кӯдак бояд ваксинаи зидди сирояти пневмококкиро дар 3 давра дар синни 2, 4 ва 12 моҳагӣ қабул кунад. кӯдаконе ки аллакай 3 моҳа, 5 моҳа ё 11 моҳ ҳастанд наметавонанд ин ваксинаро бигиранд. бохтар маркази Хатлон сераҳолитарин шаҳри Тоҷикистон то кунун нақлиёти ҷамъиятӣ надорад ва зоҳиран дар оянда соҳиби ин гуна нақлиёт мешавад. дар ин шаҳр фақат мусофирбарҳои хурд ҳаракат мекунанд ки барои аҳолии 100 000 нафарии Бохтар кофӣ нест. дар рӯзи байналмилалии шаҳрҳои ҷаҳон ки ҳар сол 31 октябр ба шеваҳои гуногун таҷлил мешавад, ҳамкорони Радиои Озодӣ аз сокинони Бохтару дигар ноҳияҳои Хатлон пурсиданд ки сарбанд ба чӣ чизе аз ҳама бештар эҳтиёҷ дорад. аксарият
нақлиёти ҷамъиятӣ гуфтанд ва ҳам як масъалаи муҳими дигарро зикр карданд. Кадом масъала? Дар ин видео ҳамроҳ мебинем. Центри чия вилоята бояд общественный транспорт бигарда якш барои хай як хеле одамо такси қатӣ мераванд меоянд на такси уи кадам нағз такси таксиҳо ҳастай бо хай общественный транспорт ҳам бояд бишава шаҳри калон шидеста шаҳр камтар ҳам пеши бозорро бояд камтарак порядка бишава. як нозукӣ аст ки бисёр хонаҳо сохтаанд ба наздикӣ нафас кашида намешавад. Оянда чизе барои нафасгирӣ намемонад. Тобистон инҷо гарм аст, вале дигар ҳама хуб аст. Хусусан ба ман водии Вахш писанд аст. ҳавои хуб дорад ва зебо аст, хусусан рудхонааш. нақлиёти ҷамъиятӣ бошад зур мешавад. такси дам нақлиёти автобус бошад нағз остановкора мондестан зур шидеста шурӯъ шидеста беҳад халқда осон мешавад. агар арзон кунанда баъд ранги такси бо 3-4 сум ҳар рӯз нарх бихезонам. Тозакан центри шаҳр соза усмоша хай бребине бо. Посылаем фотографии в Россию, кто там ба Русия акс мефиристем ба онҳое ки бо мо зиндагӣ карданд. Онҳо ҳайрон мешаванд, мехоҳанд биёянд ва бубинанд ки дар ҳақиқат чӣ гуна аст. Тасаввур мекунед? Шахсан ба ман маъқул аст. Аввал шаҳрро зуд гузашта мерафтам. Ҳоло онро тамошо карда мегузарем. Вақт намерасад. Времени не хватит. Все посмотреть надо. Очень красивый город. Камбудиё аз ҳисоби тозагӣ. Тозагиро беҳтар, хубтар як ба назари мардум явай кунад. Тозагиш беҳад суст нагирифтагӣ яхе ҷош вабше аз мусора нигоҳ карда намеша. Ифлосиё бисёр. Тозагӣ якум очурат боша ки мардум як майдон биромадан шаҳршона як зебогӣ як хушрӯгиш катия нигоҳ. Мефоравон тен ҷамъо бошаву ҳама ҳамдигар фаҳмӣ бошаву ҳурмати иззат боша иншоалло ба ҳама саат фоиз меша. шурӯъ аз имрӯз 1 ноябр дар Тоҷикистон хонандагони мактабҳо ба таътили 10 рӯза баромаданд. Дар ин бора Вазорати Маориф ва илми Тоҷикистон хабар дод. ба гуфтаи ин вазорат таътили тирамоҳӣ то 10 ноябр идома мекунад ва давоми 10 рӯзи таътил хонандагон метавонанд аз рӯйхати тавсиявии асарҳои бадеӣ ки аз тақрибан 300 номгӯй барои хониши берунасинфии толибилмон тартиб дода шудааст истифода намоянд. ҳамчунин вазорат тасмим гирифтааст ки дар таътили тирамоҳӣ хонандагонро ба барномаҳои илмию адабӣ, китобхонаҳо, мусобиқаҳои варзишӣ, дарсҳои иловагии компютерӣ ҷалб намояд. Дар Тоҷикистон ҳудуди 4000 мактаб фаъол аст ва дар онҳо беш аз 2 миллион хонанда таҳсил мекунанд. бахши якрӯзи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 1 ноябрро фаро мегирад. 1 ноябри соли 1925 як сол баъди дар ҳайати Узбекистони шӯравӣ арзи ҳастӣ кардани ҷумҳурии мухтори Тоҷикистон нашрияи ҳукуматии советскии Таҷикистан нашр шуд ки солҳои баъдӣ ба Коммунист Таҷикистана ва аз рӯзи эълони истиқлолияти Тоҷикистон 9 сентябри соли 1991 ба Народная газета табдилӣ ном кард. Ин рӯзномаи русизабон бо нашри матолиби мутобиқ ба сиёсати ҳукумати Тоҷикистон машғул буда бештар аз тариқи обунашавии сохторҳои давлативу ҳукуматӣ паҳн мешавад. 1 ноябри соли 2009 Тоҷикистон содир кардани орду гандумро ба беруни кишвар манъ кард. солона ниёзмандии Тоҷикистон ба орду гандум 1.3 миллион тоннаро ташкил медиҳад ва 50% ин маҳсулот аз хориҷа асосан аз Қазоқистон ворид мешавад. орду гандум аз маҳсулоти кишоварзии стратегӣ ба шумор меравад ва зери назорати давлат мебошад. 1 ноябри соли 2019 Бахтиёр Усмонов писари 11-солаи муҳоҷирони тоҷик дар Русия бо ҷоизаи атфоли қаҳрамон қадрдонӣ шуд. Бахтиёр Усмонов барои моҳимаи он сол аз як чоҳи оби ҷӯш наҷот додани кӯдаки русе дар шаҳри Хабаровски Русия бо ҷоизаи баланди Шӯрои Федератсия ва Росгвардия мукофотонида шуд. Ин ҷоиза дар ҳоле аст ки дар матбуоти Русия ба мавзӯи муҳоҷирон бештар дар робита бо ҷинояткориву бадрафторӣ муроҷиат мешавад ва бо ҳамин сабаб ҳам дар ҷомеаи ин кишвар муҳоҷирон бештар дар симои манфӣ муаррифӣ шуданд. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз чунин таъин кардааст. бинандаҳои азиз, навиди бомдодиро тамошо кардед. агар шумо ҳам аксу видео доред ба мо фиристед. то барномаи баъди
хайр.